ҷаласаи сайёри шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода дар мавзӯи тарбияи ватандӯстӣ ва ташаккули худшиносии ҷавонон дар ҷомеа доир гардид. Ҳозирин сиёсати созандаву бобарори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро асоси пешрафту тараққиёти ватан ва ташаккули маънавию касбии ҷавонон маънӣ дод намуданд. қабули ташаббусҳои роҳбари давлат аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳон, пазируфта шудани ҷашнҳои миллии тоҷикон ҳамчун намуна барои рушди маънавии оламиён ва афзуншавии нуфузи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ, ифтихормандию шукргузории насли имрӯзро аз давлатдории миллӣ дучанд гардонидааст. мақсади асосии баргузории ҷаласа ин дар замири ҷавонон бедор намудани эҳсоси ватандорӣ, эҳтиром ба ватан, модар, аҳли ҷомеа, калонсолон ва эҳтиром ба арзишҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. шароити кунунии ҷаҳон нигаронкунанда буда. Дар сурати паст будани фаҳмиш ин раванд метавонад дар мафкураи ҳар фард таъсири бад расонад. Ин марҳилаи ҳассос аз ҳар шахси ватандӯст ва хештаншинос тақозо дорад ки бо дарки масъулияти дучанди шаҳрвандӣ дар ободии меҳан ва ҳифзи дастовардҳои истиқлоли давлатӣ саҳмгузор бошад. зеро зиндагии пурсаодат, осудагии ҳар оила ва пешрафти ҷомеа аз тинҷию оромӣ ва истиқлоли давлатӣ вобастагӣ дорад. аз ин лиҳоз ҷавононро зарур аст ки аз шароити фароҳамовардаи давлату ҳукумат ба маврид истифода намоянд ва илму касбҳои муосирро аз худ карда дар пешрафти диёр нақши намунавӣ гузоранд. маърифату дониши баланд, расидан ба қадри ватан, гиромӣ доштани ваҳдату оромӣ ва саҳмгузорӣ дар ободии Тоҷикистон аз хиради азалии миллати кӯҳанбунёди тоҷик манша мегирад. қабул гардидани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, қабул гардидани барномаи давлатии тарбияи ватандӯстӣ, эҳсоси масъулияти шаҳрвандӣ ва таҳкими ҳуввияти миллии ҷавонон дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 аз он гувоҳӣ медиҳад, ки имрӯз дар доираи нақшаи чорабиниҳои барномаҳои мазкур, стратегияҳо ва як зумра барномаҳои мукаммали давлатӣ нақш ва мақоми ҷавонон боз ҳам баланд бардошта шавад ва ин насли ояндаи ҷомеа дар замири худ, дар қалби худ, дар фикру андешаву тафаккури худ бештар андешаи солим, андешаи ватандорӣ, ҳуввияти миллӣ, ҳисси баланди худшиносиву ватандӯстӣ дошта бошад. ҳамчунин дар ҷаласаи шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии Тоҷикистон раисони шӯроҳои ҷамъиятии шаҳру ноҳияҳои Турсунзода, Ҳисор, Ваҳдат, Рӯдакӣ, Варзоб ва Шаҳри Нав асоси дастгирии ҷавонон ва афзуншавии дастовардҳои ин қишри ояндасози ҷомеаро дар солҳои истиқлоли давлатӣ ба сиёсати созандаву бобарори роҳбари давлат марбут донистанд. вобаста ба ҳолати кунунии ҷаҳон беҳтар намудани фаъолияти шӯроҳои ҷамъиятии шаҳру ноҳияҳо зарур дониста шуд. дар атрофи сиёсати роҳбари давлат муттаҳид шудан, расидан ба қадри истиқлоли давлатӣ, оромии сартосарӣ ва сарҷамъона меҳнат намудан ба хотири ояндаи нек, саодати ҳар оиларо афзун ва дастовардҳои ватанро дучанд мегардонад.